Basic sentences for beginners. Ҷумлаҳои асосӣ ё зарурӣ барои навомӯзон. Дар ин саҳифа мо ба шумо баъзе ибораҳоеро пешниҳод мекунем, ки дар суҳбати ҳаррӯза хеле заруранд. Hello, hello. Hi, hi. Маънояш салом. What is your name? What is your name? Номи ту ё номи шумо чист? My name is your name. My name is Иброҳим. Номи ман, номи шумо. Дар ин ҷо номи худатонро мегузоред. Номи ман Иброҳим. How old are you? How old are you? Чанд сола ҳастед ё шумо чанд сола ҳастед? I am 8 years old. I am 23 years old. Ман, дар ин ҷо сину солатонро мегузоред, сола ҳастам. Ман 25 сола ё ман 23 сола ҳастам. Where are you from? Where are you from? Шумо аз куҷо ҳастед ё аз куҷо ҳастед? I am from country city. I am from Tajikistan. I am from Dushanbe. Ман аз, дар ин ҷо ё мамлакат, ё шаҳри худатонро мегузоред. Ман аз Тоҷикистон ҳастам. Ман аз Душанбе ҳастам. Nice to meet you. Nice to meet you. Аз дидоратон шодам. How are you? Чӣ хел ҳастед ё шумо чӣ хел ҳастед? I am fine. Thank you. I am fine. Thank you. Ман хубам. Ташаккур. Goodbye. Goodbye. Хайр. Дар ин саҳифа барои ибораҳои саҳифаи қаблиро хубтар омӯхтан ба шумо матне омода кардаем ва чуноне ки дар поёни матн навишта шудааст, матнро аз рӯи рақамҳо бо тартиб хонед. Дар ин ҷо диалог байни Месси ва Роналдо мегузарад. Сар мекунем аз якум. Hello, hello, яъне салом. Дар ҷавоб мегӯяд: Hi, hi. Hello ва hi ҳарду маънои саломро дорад. What is your name? What is your name? Номи ту ё номи шумо чист? My name is Ronaldo. My name is Ronaldo. Номи ман Роналдо аст. What is your name? What is your name? Номи ту чист? My name is Messi. My name is Messi. Номи ман Месси аст. How old are you, Ronaldo? How old are you, Ronaldo? I am 39, 39 years old. Дар ин ҷо савол додем: Роналдо, ту чанд сола ҳастӣ? Дар ҷавоб: ман 39 сола ҳастам. How old are you, Messi? How old are you, Messi? Месси, ту чанд сола ҳастӣ? I am 37, 37 years old. Ман 37 сола ҳастам. Where are you from? Where are you from? Ту аз куҷо ҳастӣ ё шумо аз куҷо ҳастед? I am from Portugal. I am from Portugal. Ман аз Португалия ҳастам. Where are you from? Ту аз куҷо ҳастӣ ё шумо аз куҷо ҳастед? I am from Argentina. I am from Argentina. Ман аз Аргентина ҳастам. How are you? How are you? Чӣ хел ҳастӣ ё шумо чӣ хел ҳастед ё ту чӣ хел ҳастӣ? I am fine. Thank you. I am fine. Thank you. Хуб ҳастам. Ташаккур. Goodbye. Goodbye. Хайр. Goodbye. Хайр.